Аҳлиддин Нуриддинов, сокини 70-солаи Душанбе барои хариди анвои ниёзи аввалия барои шоми нахустини моҳи шарифи Рамазон ба бозор омадааст. Маска намебиоли, маска несолиё? Барои Рамазонам маска гирифтан дар кор. хариди рамазонии Аҳлиддин аз солҳои қаблӣ фарқ дорад. ин бор нисфи маҳсулотеро мехарад ки солҳои гузашта қабл аз Рамазон мехарид. Агар 10 килое мегирем, ҳозир камтар аст. фарзандони бобои Аҳлиддин дар Русия кору зиндагӣ мекунанд. ҳарчанд бо иллати пандемияи коронавирус шаҳрҳои зиёд дар карантин аст, аммо фарзандони ӯ ба кораш идома медиҳанд ва кӯмакҳои молияшон барои падар чандон кам нашудааст. бобои Аҳлиддин мегӯяд, аммо ба ҳар сурат гарон будани нархи маҳсулот боиси камтар хариданаш шудааст. Акун соли гузашта албатта охи сабук буд. Соли гузашта сабук буд. Аслан ман мо Тоҷикистонда мавсимои ҳамин саршави Рамазон, ид хеле нарх камтар боло мехезад. Боло мехезад, ин як имсол не, ҳамаи сола мехелад. бобои Аҳлиддин дар ин шабу рӯз танҳо ғизои зарурӣ захира мекунад. аз харидҳои калони рӯзгор худдорӣ мекунад. аксари мардум дар ин рӯз барои моҳи шарифи Рамазон харид мекарданд, вале мисли солҳои қаблӣ харидашон бузург ба назар намерасид. тоҷирон ҳам мегӯянд имсол қабл аз моҳи шарифи Рамазон тиҷораташон чандон гарм нест. пеш аз Рамазон ама хариди шурӯъ мекард. 20 кило 10 килое мегирифтан, имсол хай айсаҳои қимат буданам камтар мехаранд. Карантина да боло мисол кам рӯй мекунанд, сум рӯй накесанд. Мардум ам ҳозир бесумиай ҳисоби ҳамин камтар савдои сустарай. ҳамчунин камтар харидани мардум дар оғози моҳи шарифи Рамазони имсоларо сокинон марбут ба мамнӯъ шудани маъракаву ифторҳо ва меҳмониҳои бузург дар кишвар медонанд, зеро ин иқдомҳо ба хотири ҷилавгирӣ аз паҳншавии коронавирус гирифта шудааст. аммо тавсия шудааст ки нафари имкон дошта бошад ба ниёзмандон маҳсулоту ғизо тақсим кунад.